салом, номи ман Қадам. 4 сол шуд дар шаҳр Душанбе қарор дорам. ҳолиам ягон дӯсти ҳақиқӣ пайдо накардам. намедонам ягон брате неста ки қатиш бихандӣ, хирсанд бошӣ, девонагарӣ, ё ки қатиш чист та брат бошад. намедонам ин айби шаҳра ё айби ман. Душанбе, Душанбе. девона бошад, чӣ бошад, чӣ хали пеш сомонӣ? ҷа сомонӣ нест. брата, баъд аз сомон неста киҷое ба? ҷа 46 ай намебини я бача киҷо датр сомонӣ дидести? ҷа 46 атра ки сомонӣ гуфт ҷа? мара такси овардам ҷа, хан бон гуфт сомонӣ аем ҷа. Не тра дурӯғ гуфтеста. қалат кардиам бовар кунам. То чӣ мекоҳӣ дай ҷа? ман қатъия дуфта дар одноклассник шинос шудам. гуфта карош гуфтем ки ба пеш сомонӣ давом мехӯрем. ман таксиам ҷа хам пеш сомонӣ гуфтум биё. ман чӣ бигумро? занг бизан арӯста духтара бигӯ ки кароши ба 46 ба пеш содота бияву ам тараф дай. қалат карда таксист. як ҷо пайдо шуд дастан. ҷа сомонӣ набда бихе ба 46 ба пеш саодата биё. саодат не содот. содот? содот биё. тест кун. брата. ту пеши арӯс рафтеста? брата. бача қалан сар порван вали ам туфли канакта рост накарди? афтаи чия? чӣ кан дар бурад? ай бра пеш сапожник будузуша қалан. давай ма рафтам. брата бесам ну? бра чо биёве? ман мус рафтестам сапожник аста биё бурем. рафтем брата гам не. так ҷо омадагӣ? ҳамун деҳа омадем. ман ҳамин 4 сол шуд дар шаҳр студентам. брата сапожник дар ҷо? сапожник оз мерем охя бача. ман рай қати рафтестам. рай дури чӣ? ай рай сигзештен гуфти гапо. инам инҷа дай сапожник. инамиё? ай бай просто охи ту пеши арӯс рафтести ба як туфли ба як музадуз меган хуб? чиз меган? музадуз. салом алейкум таға. алейкум салом. алейкум. чӣ хизмат? ай туфлаи мара ҳамеди. ё зиқанку? чикор куним ёра? ам нервиё шабикаш. неки зур када попшора таға. чокат бо нервиё шакуш. ман амҷа гастам. амҷа хобгоҳо дам местам. брата хаш шиноса шуде. чӣ ба чӯ? мама хаш. дафша гум ки даста паат чишма кур накунӣ қадам. қадам? гав неша брат. амҷа мести хам номрои ма дай гудокте? чанда номро? 90 90 4 та 5 4 та 5 490. 490. любое время он хизматчи дай алоқа ки брата. гап нест майли давай ман бирафтам. брат як хизмати дига. чӣ? ҳамин рӯз дига пеш ҳамин арӯс рафтешам дар барам як сомон дорам. як соми дига дар кора. чӣ кор мекунӣ аз сумигара? хай чӣ хела ҳамин ҷентлмен мекунем ам хали айтани арӯс раплиш ҳамета. айтани ангасту метиена сағира трам ошори. ман ду ясмай бетаб дорум як шайти. гап нест брата. занг биза. гап нест. брат. ма бирафт. адам давай. давай. ҳали сағира дига пеш ман набура. хуб. ин сағира буд диадам ман аз ан иста. алё. қадам ай махаш. махаш. як хизматай қадам ду. гап нест чӣ хизмат бай сағира ми ядам нагузашта мана бо ай хизмат гирифтӣ. инам пеш саодат даём. саодат не охи содо. ханам пеш содо даём ясм дар кора. чӣ ба? арӯсум қади гула шай бля. ҳавози миёрам. гап нест ҳай наомадум. сағира қалма. қадам брата. ту ки киштимон сағира. тамом брата. чока ман ҳастам табиги гумсе. не монуш брат. чӣ ба? чока? ҳар кадам рафтам. кия рӯз даму рафтест? зав арӯз будам ранги хита просто амуи сар дора. рафтем брата. дар кор набошам ма бирафтам. ман хона мерам. ту куҷо мерам? мерем брата. рафтем олс мерем. ғам мемон доди ки ту.
Tabii gözün nerede ki kadam? من هم یاده دامو صبران Akip ne? نه ما پروا نداره ای ساقه پروا نداره چه خالی ماشین توره برات هم بتونم ای به عقل نمیتونی بیا بشی قدم نه به عقل چیت ماشین مردم هم بزنی بپروی تمام بچه بشوخی ای گمشم باشه بچه نه دم شما براتون کنم ای ساقه ماشین از زدی به عقل بچه بخیره biraz قدم بدا که ماشین از ساقه سری به پرابلم را در پرابلم زدی